ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, имрӯз якчанд маълумотҳои хуб дорем барои муҳоҷирон, якчанд хабарҳои хуб дорем ки дар оянда донистанаш барои шумо бисёр хуб аст. наворро то ба охир тамошо кунед, чунки баъзе хабарҳои хубамон дар нисфи навор аст, баъзеаш дар охири навор аст. агар обуна шудагӣ набошед, ҳатман дар шабакаи мо обуна шавед. ва гуфтанӣ ҳастам ки хабарҳо оиди пешниҳоди МВД аст, ки мехоҳад барои нафароне ки бо РВП ва вид на жителство ва муҳоҷирон дар Русия кор мекунанд, барои онҳо ҳам ягон намуди патент муқаррар шавад ва ҳамчунин оиди ба ҳабс гирифтани пулисҳое ки муҳоҷиронро дар дохили отдел политсия пулҳояшонро гирифтанд, онҳоро телефонҳояшонро гирифтанд, онҳоро ба ҳабс гирифтанд, ҳамон пулисҳоро. ва чизи дигар ин аст, ки бародарони ширкати Давоз ба мо гуфтанд, ки бисёри бачаҳо аз Голос Мигранта занг мезаданд ва аз онҳо хоҳиш мекарданд, ки махсус свече будааст барои табобат намудани геморрой ва простатит. заказ карданд, бачаҳо аз Египет партияи калон амин доруро оварданд. истеҳсолаш Египет аст. Метавонед занг занед, харидорӣ кунед ва аз геморрою простатит худро табобат кунед. ҳамчунин барои табобати меъда, дамиши рӯда маслатиква ҳаст, ки хело фоидаи хуб дорад. ва ҳамчунин барои бародароне ки лоғару хароб ҳастанд, кирм доранд дар дохилашон, сенол ҳаст, ки ҳамаи ин кирму паразиту микробҳоро аз дохили инсон мерезонад ва одамро хуб дигар мекунад, яъне ки одам метавонад оҳиста оҳиста фарбеҳ шавад. ва ҳамчунин барои ба қувват гардонидани мардонагӣ эпимедиум паст аст, ки метавонед занг занед ба тамоми шаҳру областу посёлкаву куҷое ки набошед тариқи почтаи Россия равон мекунанд. хуб, сар мекунем аз яке аз хабарҳое ки бисёр барои бачаҳо муҳим аст. ба ман бисёри вақтҳо занг зада бачаҳо мегуфтанд, ки акаи Ҳабибулло, ҳаст баъзе сайтҳое ки дар он ҷо бачаҳоро регистратсия мекунанд ва дар маблағи 1000 сум, 1500 мо ба онҳо дар картаашон мегузорем ва онҳо ба мо регистратсия метиҳанд. дӯстони азиз, мана дар Москав ба наздикӣ 12 нафарро бо ҳамин кор, яъне ки 12 мошенникро ба қаб карданд, ки сайт доштанд дар интернет ва аз номи гӯё ки онҳо кормандони многофунксиональный миграционный центр бошанд, лекин ино мошенникҳо буданд. 12 нафарро дастгир карданд ва чӣ хеле ки пулис муайян кардааст, гӯё ки ҳамин мошенникҳо дар як рӯз аз муҳоҷирон қариб 150 000 рубл барои фиреб кор мекарданд ва дар давоми 6 моҳи охир инҳо қариб 10 миллион рубл кор кардаанд, яъне ки то 10 миллион рубл муҳоҷиронро фиреб карданд. мана ҳамин сайтҳое ки регистратсия мекунанд ва бисёриҳо аз ин чиз бовар доштанд. ба ман кае ки занг мезадам, ман мегуфтам, ки дӯстони азиз, ин дурӯғ аст, дар ин ҷойҳо рафта регистратсия накунед. вақте ки шуморо фиреб мекунанд, шумо ҳеҷ касро намеёбед. додгоҳи ноҳияи Приморский шаҳри Санкт-Петербург 3 корманди пулисро барои таҳқир намудани муҳоҷирон ва аз онҳо ситонидани ҳақ ба муҳлати 2.5 то 3 сол маҳкум ба зиндон кард. ин 3 пулис дар шаҳри Санкт-Петербург дар назди метрои Чорная речка шаҳрвандони Узбекистон ва Тоҷикистонро медоранд ва онҳоро тафтиш мекунанд, ҳуҷҷатҳояшонро. ва гӯё дар ҳуҷҷатҳои онҳо ягон камбудӣ ёфтанд, акнун онҳоро метарсонанд, онҳоро ба шуъбаи пулис мебаранд. дар он ҷо бо таҳқири он ки мо шуморо ба давлати худатон, яъне ки аз Русия хориҷ мекунем, аз онҳо 8000 рубл ва телефони мобилияшон ки тамғаи флай буд аз дасташон мегиранд. ва дар ин вақте ки пулҳои онҳоро мегиранд, муҳоҷирон пас аз он ҷо баромаданашон шикоят мекунанд. ин қариб судашон тӯли чанд моҳ буд ки давом дошт ва билохира мана додгоҳи шаҳри Приморский шаҳри Санкт-Петербург онҳоро 2 тоашро 2.5 сол ва 1 тоашро 3 сол паси панҷара кашид. аз ҳамин хотир дӯстони азиз, вақте ки шуморо ҳам чунин таҳқир мекунанд, чизҳоятонро мегиранд, метавонед шумо ҳам шикоят бикунед. ками кам аст ки шикоятҳои муҳоҷиронро ба назар мегиранд, вале ба ҳар ҳол мана чӣ хеле ки дида истодаед, пулисҳоро 2.5 сол паси панҷара бурданд, ки барои бисёре аз онҳо ин чиз дарс мешавад. ва ҳамчунин мана дар шаҳри Саратов рӯзи 4 июл
боз ду коргари полисро ки муҳоҷиронро онҳо ҳам барои тафтиши аснодҳояшон дар рӯзи навбатдорияшон тафтиш мекунанд, муҳоҷиронро мебаранд ба шӯъбаи полис ва ба онҳо мегӯянд ки мо мехоҳем телефонҳои шуморо тафтиш бикунем дар дохилаш чӣ ҳаст. муҳоҷирон телефонҳои худро мекушоянд, яъне ки аз паролашро зада даъти дасти онҳо медиҳанд ва инҳо муҳоҷиронро мегӯянд ки тарафи девор, дастҳо боло, наҷунбед ва дар ҳамин давом чӣ кор мекунанд? Телефонҳои онҳоро гирифта тариқи смс-и 900 аз картаи онҳо ба картаи худашон пулҳояшонро мегузаронанд. Дар маҷмӯъ 48900 рубли муҳоҷиронро мегузаронанд дар маблағҳои худашон ва пас аз ин ҷо баромадан муҳоҷирон албатта шикоят мекунанд ва ин пулисҳоро вақте ки дастгир мекунанд, пулисҳо аз ҷинояти худ қоил мешаванд ва инҳоро ҳам ба муҳлати 2 сол паси панҷара равон карданд. акнун мегузарем ба қисми вакансия. Дӯстони азиз, ба ман якчанд бародарҳо дар видеои пештараам ки оиди касе ҷои кор доштагӣ бошад, дар комментария рақамҳои худашро бинависад, ба ӯ чанд кас лозим аст, мард, зан лозим аст, бинависед гуфтагӣ будам ва дар ин ҷо ҳам мегӯям, бошад агар дӯстони азиз бинависед, бачаҳои бекор, модарону апаҳои бекор дар Русия хело бисёр ҳастанд, нависед, онҳо ҳатман мехонанд, ба шумо занг мезананд ва онҳое ки агар видеои якумгии моро, видеое ки пеш аз ин навор буд, тамошо кардагӣ набошанд, марҳамат дар ин ҷо силкааш мебарояд, тамошо кунед. Дар он ҷо ман ҷои кор гуфтагӣ будам ва дар комментария ҳам чанд касҳо ҷои кор навиштагӣ ҳастанд, лекин ман ягон каси онҳоро намешиносам. Ба хотире ки ман онҳоро намешиносам, наметавонам ки ба шумо тавсия надиҳам, чунки шояд дуруст бошад корҳояшон, барое ки мегӯянд бачаҳои тоҷик 2-3 сол кор кардаистем, пул гирифтаистем. Онҳое ки ба ман ҷои кор гуфта истодаанд, худашон раису ягон чиз нестанд, коргарони оддии ҳамон ҷой ҳастанд. аз ҳамин хотир якчанд ҷои кори дигар ҳаст, нав ман мехоҳам ба шумо пешниҳод намоям. хуб, бародарони азиз, дар таксапар ки ба яке аз ҳамватани худамон ки Умма такси ном дорад, дар он ҷо як хизматрасонии нав кушода шуд, аклейка, яъне ки часпондани наклейка ба мошинҳо, ин ки сиёҳ намудани шишаҳояш. аз ҳамин хотир дар ин ҷо як аклейшик дар кор аст ки таҷрибаи яксола ақаллан бояд дошта бошад ва шароиту шароиташ чунин аст ки ин ширкат ин бародарро ба ҷои хоб, регистратсия дар ҷои хоб таъмин мекунад. ва дигар муҳоҷироне ки таксӣ дорен, мехоҳем ки мошинҳои худро сиёҳ кунен, шишаҳояшро ки ягон хел аклейка барои таксӣ задан, метавонед ба рақамҳое ки мебинед занг занед, муроҷиат кунед ва ҳамчунин барои кор ҳам ба ҳамин рақам занг занед. хуб, дигар масъала. як бародарамон ба ман чанд рӯз зора карда навиштааст ки дар Воронеж як ҷо себчинӣ аст ки тақрибан 50 нафар муҳоҷир лозим мешавад. Дар ин ҷо чандин сол аст ки мо кор карда истодаем, шиносҳои ман кор карда истодааст, ягон мушкилӣ нест. масъалаи пулаш қайти, марҳамат, ба ҳамин рақам занг занед, ба шумо ҳамаи шарту шароитҳояшро мефаҳмонанд. ин боғ будааст, 50 нафар тақрибан лозим ва боқимонда маълумотро занг зада худатон гиред. ман ин касро рости гап намешиносам, бисёри бад таъриф кард ки ҳамааш 100% аст. кор дар метро Соснова монолит будааст ва рақамҳое ки дар поён мебинед занг занед, бо шумо бо забони русӣ гап мезанад. ман ин касро рости гап на он қадар хуб мешиносам. ҳатман шарту шароити корашро пурра аз худаш фаҳмед, намедонам шартнома бандед, ягон коре кунед ки шуморо фиреб накунанд. ман ин корҳоро дида ҳамонту ба шумо нагуфтанам фикр мекунам ки хато аст. аз ҳамин хотир гуфта истодаам, занг занед, рафта худатон бо онҳо маслиҳат кунед, шартнома бандед ва шояд кори хуб бошад, чунки муҳоҷирони тоҷик дар он ҷо аллакай хело вақт кор карда истода буданд. дӯстони азиз, боз як роҳи дигари кор ёфтан, кор пешниҳод кардан, масалан ёки ягон ҷои хоб ёфтан, ҷои хоб пешниҳод кардан, хизматрасониҳои юридикӣ, намедонам стоматолог, тамоми намуди хизматрасониҳое ки ба шумо дар кор аст, ё ки шумо доред пешниҳоди мардум кардан мехоҳед, метавонед дар приложенияи ҳамватанон дар он ҷо ёбед. силкааш дар описания видео аст, дар омада скачат кунед. беҳад як приложение хуб аст, аз як ҳамватанамон аст. ман ба шумо тавсия медиҳам, ранги авитаи тоҷикӣ аст, ранги юла аст. ҳатман дар он ҷо дар омада скачат кунед, баҳо гузоред,
аз истифодааш фикри худро дар поёнаш нависед ҳатман. мувофиқи маълумоти вазорати корҳои дохилии Русия, қариб 530 000 муҳоҷир бо РВП ва 600 000 муҳоҷири дигар бо ВНЖ дар Русия фаъолият доранд, яъне ки метавонанд кор карда истодаанду зиндагӣ доранд ва онҳо чунин хулоса бароварданд, ки бинобар сабаби баланд шудани нархи патент, душвор шудани зисту зиндагӣ дар Русия, бисёри муҳоҷирон на ба хотири доштани шаҳрвандии Русия, балки ба хотири аз ана ҳамин ҳар моҳ сари вақт дер накарда патент супоридан, 3 моҳ пас регистратсия кардан, ҳуҷҷатҳо муҳлаташ нагузаштан, барои аз ҳамин балоҳо халос хӯрдан муҳоҷирон РВП мекунанд, ки ба онҳо сабуктар биғалтад, ё ин ки ВНЖ бад гражданство. онҳо мегӯянд, ки ин як роҳи фиреб хӯрдани налог аст, ба буҷаи давлат кам пул ворид мегардад. аз ҳамин хотир пешниҳод карданд, ки ба муҳоҷироне ки бо РВП ва вид на жительство кор мекунанд, ягон намуди патент пешниҳод карда шавад. ва боз дар инҷо навишта шудааст, ки шояд вазорати меҳнат ва вазорати иқтисод ба ин пешниҳоди МВД зид барояд, чунки онҳо байни кишварҳо якчанд шартномаҳое доранд, ки ин пешниҳоди намудаи МВД бо шартномаҳои инҳо дуруст намегирад. мо ҳам худо мегӯем, ки пешниҳоди МВДро қабул накунанд ва бародароне ки РВП-у вид на жительство доранд ва аз ҳамин балоҳо халос хӯрдагӣ ҳастанд, боз ба ҳамин балоҳо бар нагарданд. вале ба ҳар ҳол ман шуморо пешакӣ аз ин пешниҳоди МВД хостам, ки хабардор кунам. дӯстони азиз, навореро ки ман дар Инстаграм дидам, ҳоло ба шумо ҳам нишон медиҳам. ин натавонистам, ки ман ин наворо ба шумо нишон надиҳам, чунки ин фахри мо тоҷикон аст дар Русия, ин обрӯи моро мебардорад. офати табиие, ки дар шаҳри Иркутск шуда гузашт, бисёри одамҳо бехонаю дар монданд ва чӣ тавре ки дар навор мебинед, бачаҳои тоҷик як миқдор зиёди обув, яъне пӯшидании попӯшӣ ба ин минтақа роӣ карда истодаанд, ёрдами худро расонида истодаанд. мехоҳам бигӯям, ки бигзор чунин рафторҳо аз тарафи муҳоҷирон зиёд шавад ва ҳатман ҳамин корҳои хуби худро ба навор бигиред, ин худнишонтӣ нест, ба навор бигиред, дар шабакаҳои иҷтимоӣ партоед, то ин ки ман ҳамин рӯзҳо, ки қариб нисфаш ба мо чашми бад дорад, нигоҳи бад дорад, бубинанд ва дониста бошанд, ки мо хуб ҳастем. бисёри хубиҳои моро ҳамин журналистҳо, сомонаҳои русӣ нишон наметиҳанд, наметавонанд барои чӣ фақат ягон кори бад кунем, амонро 10 баробар калон карда нишон медиҳанд, кори хуби моро дар борааш ҳатто гап намезананд. аз ҳамин хотир худатон ҳар кори хубе ки мекунед ба навор бигиред ва нишон диҳед, бигӯед, ки мо мана хуб ҳастем, аз шумо хубтар ҳастем. мо дар ин масъалаи дилсӯзиву раҳму шафоқат ба монанди мардуми мо кам аст, рости гап. аз ҳамин хотир мана ин наворо тамошо кунед. Короче, ребята, вы посмотрите, вот я заехал, короче, в Китай город, попросил ребят таджиков, говорю, помогите, говорю, для тех, кто пострадал от наводнения. Просто, я клянусь, они мне всю машину вещами, обувью забили. Девушка тут русская работает, тоже помогла мне, пол багажника вещами забила. Вот что значит, реально люди сочувствуют, соболезнуют и помогают. Всегда говорят, что не русские такие плохие. Вот оно, истинное лицо. Большое спасибо вам, ребята. Ребята, спасибо вам огромное, что вы помогли нам. ва аз номи ҳамаи тамошобинони шабакаи Голос Мигранта ба ҳамин бародарон аҳсан мегӯям, ташаккур мегӯям, ба шумо офарин бародарон, ҳамеша дар корҳоятон файзу баракат. дар охири видео, дӯстони азиз, ба шумо як қиссаи хело ҷолибро нақл мекунам, ки ба бисёриҳо дарс мешавад. Валентина Чупик, ки бо видеоҳои ки як зани русзабон аст, ба ҳимояи ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик машғул аст. бисёр видеоҳо ҳам дорад, ки бо пулисҳо баҳс мекунад. дар саҳифаи фейсбукии худаш чунин навиштааст, ки як зани шиносам дугонааш бо ӯ ҳамавақт таъриф мекардааст, ки писарам дар Яндекс Еда, яъне ки курьер кор мекунад дар Яндекс, вале ҳар вақт ба ӯ тӯҳфаҳои қиматбаҳо мебиёрад.
ва мегӯяд як рӯз занг зада бо эҳсосот гирьяу нола гуфт ки ба хонаашон рекетёрҳо омадаанд ва талаб карда истодаанд ки 98 миллион рубли русие ки аз ким кадом як миллиардер тариқи як ширкат дуздида шудааст ва ҳамин ширкат дар номи писари ин кас будааст, ана ҳамон 98 миллион рублро ҳозир баргардонад. Валентина Чупик мегӯяд ки мо ин курро дида баромадем. Фарзандаш дар аввал қоил нашуд, баъдан ҷураҳояш қоил шуданд ки фарзандаш ба нотариус мерафтааст, ба як-ду коғаз имзо мекардаасту 10 000 шояд аз инам зиёдтар ҳар дафъа пула гирифта дар киссааш зада мегаштааст. Ва ин нотариус ҳамон ширкатро дар номи ин кас кушода будааст ва ҳамин ширкати дигарро ки 98 миллион рублашро дуздидааст медуздиданду дар номи ин кас ба ин кас 10-15 ҳазор рубл медоданду боқимондаро худашон мегирифтанд. дӯстони азиз, эҳтиёт кунед дар ин масъалаҳо. Паспорти худро ба ҳар кас, шиносномаи худро, ҳажро, копияашро надиҳед. дар натиҷа чунин мешавад ки ман ҳамин хел нотариусҳои ҳушёр дар номи шумо ширкатҳо мекушоянд, якчанд оператсияҳо мегузаронанд ва дар охир шумо як вақт ба ҳуш меоед ки чим як миқдор пул аз андоз, яъне ки аз налог қарздор ҳастед, ё ин ки ман хел аз ширкатҳое ки пулашонро дуздидаанд тариқи ширкати шумо, яъне ки дар номи шумо ширкат кушодаанд, ва як вақт шумо хабардор мешавед ки аллакай ин нотариус, ин одаме ки шуморо ба ин бало гирифтор кардааст, дар Дубай аст, ё ин ки намедонам дар Канарские острова отдих карда, сайру сайёҳат карда гаштааст. Ӯро дигар ҳеҷ кас намеёбад ва ҳамаи бало чапа мешавад дар сари шумо. Ман ҳамин 4 девол дар сари шумо чапа мешавад. Шумо медонеду ман ҳамин мушкилиҳо, на пулис, на прокуратура ягон ҷо шуморо дигар ёрдам карда наметавонад, чунки ҳуҷҷати шумо аст, имзои шумо аст. Шумо ҳамон ҳуҷҷатро нохонда имзо кардед, инаш дарди сари шумо, ин мушкилии шумо аст. Аз ҳамин хотир хело эҳтиёт бошед дӯстони азиз. хуб дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. Хело хурсанд мешавем ки агар аз навори мо чизе барои худ гирифта бошед, обуна шудагӣ набошед, ҳатман обуна шавед. Наворо ба ёру дӯстони худ падилица кунед, то ин ки дигарро бубинанд. ҳатман фикрҳои худро дар зери навор бинависед, пешниҳодҳои худро бинависед. ҳатман ба шумо дар комментарияҳо ҷавоб менависем то қадри имкон. ва дар охир худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад то наворҳои оянда.